розовиш чӣ? Розовиш 130 сомон тоқа. 12-13 сола размер дорад. Бинед чӣ худиёи фасон барои кӯдако спортивко. Я тоқашан 130 сомон турецкий. А оно клеткаш чӣ? Клеткаш 100 сомон. Худаш тоқа. Бинед. Ана и пижамачиотон чандиян? Пижама что? Турецкий? Турецкий. Ана бинед. Пижамачиои фасон. Ана и хушруак. И двойка? Чанд сма? 100 сомон двойка. Бори киҷояш? Бишкек. На. Бад курткачаи кӯдакона аҷоиб хушрӯ. Ино чанда? 180. Ана инамудо. Новинка 180. Ана. Шериш аста. Ё то чанд солара доред? То 4-5 солара. Бадай аз анам инамудо. 180 бо арзон мешад. Дӯстони азиз, биёед магазин, хутон бо аз наздик бинед. Дар ҷа инчунин ҳам тройкаи беҳтарин хушрӯ бачагонӣ ҳастай. Бачагӣ фасон набинед, динозаврик хушрӯак. Чанд смай? 130. Ҳам тройкот ҳамаш чандия? Ай чанд то чандай нархошон? 2-5 ҳастай размеро, ай 2 сола то 5 солара ҳастай 230 сомон. Бо ҳастай размерои 5 ва 6-9 бо ваёш 250. Аҳа, 230-250 нархошон дӯстони азиз то 6 сола ҳастай то 9 сола ҳастай. Ай 2 сола то 9 солара. Аз 2 сола то 9 солара анами тройкаҳо ҳастай. Нархи миёнашон аз 220 аз 230 сомон сар мешавад нархаш то 250 сомона. Марҳамат. Беҳад тройкаҳои хушрӯ. Бори Туркия ино? Турецкий. Ина агар дар кор бошад биёед бо як маротиба хутон аз анами магазин рақами 1 ваёшона. Сифатша аз наздик бинед. Ҳамроҳи савдогар гапзанон кунед, муомила дора, нархош арзон мешавад ва баъдан метавонед харидорӣ кунед. Ана боло худиёи бачагӣ чанд смай? Анамин спортивко. Сери. Кабут, сиё. Кабут двойка ё зар дорад ва кабут дорад. 160 сомон. Аҳа. Сола размер дорад. Сиёҳаш не худия вақтш то кадетский. Ай 2 сола сар мешад то 9 солара размерш аста 4 сетка дорад. Баъд ай Вай нархш чи сиёҳаш? 80. 80 сомон. Инош двойка. 160 двойка. Бо размер дорад. Размери калонш аста 170 сом. 160 на. Аста 170. Беҳад хушрӯ двойка ава ё? Вай двойка. Баъд сабз аста вай двойка рюкзак дорад. Аҳа, вай чанд смай? 200 сомон. Яъни брижа дора, вай дора бо вай рюкзак. Тройка. Бинед. 200 сомон турецкий. А инаи бирюзовый чанд сом? Карҷон инаи бирюзовый чанд смай? 130 сомон. Тоқая? Ана ҷинсот чӣ? Ҷинсот 200. 200 то чанд солара дорӣ? 14-15. Ай чанд сола? Ай 7-8 сола. Ай 7-8 сола то 15 солара нам хеле ҷинсакои фасон. Бинед начос дорако. Ма духтариша нишон додум на вилветиша. Иёш бошад бачагиш. Марҳамат то 15 солара размер ҳастай. Омада бинед 200 сомон нархаш. خلاصه بهترین لباس ها برای شما، برای فرزندای شما دوستانی عزیز میتوانید اومده پیدا کنید از بازار کاروان. همین طرفی تیلا بازار در اومدگاه رقم 11 پیشینه دروازه هفتم یکم ریادی مگزین ها. واقعی سربلند و خانه آباد باشید. خیر تا ویدیوهای آینده.